میکنم آغاز با نام خدا، حمد میگویم بر روح مصطفی. حمد به حد آن خدای پاک را، آنکه جان بخشید مشتی خاک را. با نام یاد خدای مهربان. سلام، برنامه نوبت کتابخوان است و امیدوارم که تماشاچیان برنامه کتابخوان همگی خوب، صحت، سلامت و سر حال هستند. امروز در برنامه بختیار هستند. بختیار با برنامه خوش آمدید. تشکر که دعوت ما رو پذیرفتید. بختیار، کم از خودتان بگویید که چیکار میکنید و با چیکار مشغولید امروز؟ салом ба аҳли тамошобин. Ман Расул Бахтиёр, донишҷӯи курси чоруми факултети физикаи Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ, ҳамзамон омӯзгори фанни физика ва математикаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 87 Динояи Сино ҳастам. Астрономия чӣ илм аст ва чиро меомӯзад? Астрономия тақрибан таърихи 8000 солаи омӯзиш дорад. Умуман дар замоне ки на хат, на навишт буд, яъне инсон на хонда метавонист, на навишта метавонист, ин илмро меомӯхтанд. Беихтиёр ба худ суол мекарданд ки чаро осмон, чаро ситораҳо дар рӯз нонамоёнанду дар шаб намоён? Чаро офтоб дар шаб нонамоён аст? Чаро шаб мешавад, чаро рӯз мешавад? Чаро рӯз равшану шаб торик аст? Ин чаро гирифти офтоб мешавад, чаро гирифти моҳтоб мешавад? Ва мисли ҳамин чаро замистон мешавад, чаро тобистон мешавад? Ҳазорҳо суолҳое ки бепосух буд, ба худ суол медоданд. Ин як ҳисси кунҷкобии инсон аст ки дар ҳар инсон ҳаст. Ба худам хеле суолҳо мекардам ва барои дарёфти ҳамин суолҳо, барои ёфтани ҷавоби ҳамин суолҳо кӯшиш кардам ва ба ин сатҳе ки ҳозир мо мебинем, ба ин сатҳ омада расидам. Аз ҳамон замон ва тақрибан 5000 сол пеш аз милод аввалин расадхонаи сангин дар шаҳри Сингапур, аввалин расадхонаи сангин барпо гардид ки тавассути он самти ҳаракати моҳтоб, самти ҳаракати офтоб, инҳоро омӯхтанд ва пас он осмони ситоразорро ба бурҷҳо тақсим карданд ва ба ҳар як бурҷ ба хоси худ, ба ҳамон фарҳанги худ ном гузоштанд. ва ҳамон номҳое ки гузоштанд, масалан мегӯем дуби акбар, дуби асғар, сарв, дигар намуди бурҷҳо, ба ин бурҷҳо ба тиҷорат сар карданд. Яъне ки вақте ки аз як шаҳр ба шаҳри дигар ҳаракат мекарданд, дар он вақт гӯем харита набуд, ягон намуди радио набуд, ҳамон бурҷҳоро нишона гирифта аз як шаҳр вақте ба шаҳри дигар сафар мекарданд, дар вақти бозгашт медонистанд ки мо бояд ба самти фалон бурҷ равем, масалан ба самти дуби акбар равем, дуби асғар равем, ба самти сарв равем. ҳамин бурҷҳоро нишона мегирифтанд ки ин ҳамин нишонаҳо барои онҳо бениҳоят дастгирии зиёд кард. ва пас он марҳила ба марҳила рушд кардан гирифт. бинед ки дар асри миёна, пеш аз асри миёна, дар замони шоҳигариё, аз таърих ҳама мо гувоҳем ки ҳар як шоҳ дар дарбор мунаҷҷим дошт. Аввалин дараҷа писари худ ё ин ки гӯем наберагони худ, ё ин ки шахсе ки баъди худ тахтро ба вай вомегузошт, аввалин дараҷа вайро шогирд як мунаҷҷим мегузошт. Як мунаҷҷимро устод мекард то ин ки аз илми ситорашиносӣ, нуҷумшиносӣ огоҳ созад вайро. ин дар он замон бениҳоят аҳамияти калон дошт. Ба ҳар яки мо маълум аст ки Аброҳимони Берунӣ дар дарбори Сомониён ҳамчун мунаҷҷим кор ва фаъолият кардааст. Кор ва фаъолияти мунаҷҷим аз чӣ иборат буд дар он дарбор? Мунаҷҷим муайян месохт ки кадом вақт гирифти офтоб мешавад, кадом вақт гирифти моҳтоб мешавад, ё ин ки ба ҳамин монанд баъзе маълумотҳои дақиқ ки барои он замон муҳим буд исбот карда ва ба шоҳу ё ки дарбори шоҳӣ мефаҳмонд. Ин далел як аз далели аҷибҳост ки дар он замон гирифти моҳтоб ва гирифти офтобро ҳамчун як рамзи ҷанг медонистанд. вақте ки гирифти офтоб ё моҳтоб мешуд, одатан бештар дар гирифти моҳтоб ки камтар зиёд давом мекард, ҳудуди 2 соат давом мекард, дар ин вақт тамоми ҳамон лашкар, мисол дар он вақт ҳар як ҳудуд як қабила лашкари худро дошт. аллакай дар ҳолати омодабош буданд, медонистанд ки аллакай лашкаркашӣ мешавад. инро ҳамчун як рамзи ҷангу, ҳамчун як рамзи баъдӣ ба худ қабул карда буданд. ҳатто чандин шоҳҳоро дар вақте ки шоҳро интихоб мекарданд ва гирифти офтоб мешуд ё ки гирифти моҳтоб мешуд, ва ё ба худ ба хулосае меомаданд ки ин шоҳ ба мо манфиат намеорад. ба худ ба хулосае меомаданд ки ин шоҳ ба мо манфиат намеорад ва шоҳро ҳукм ба дор, ҳукм ба оташ мекарданд ва онро мекуштанд. ин гӯем пас аз бинед ки барои чӣ дар вақти гирифти моҳтоб лашкаркашӣ мешуд. Ин яке аз далелҳои аҷиб.
мунаҷимон ҳисоб мекардам фалон соат гирифти моҳтоб мешавад. Дар вақти гирифти моҳтоб мо медонем ки чӣ қадар сатҳи замин ҳамон ҳудуде ки гирифти моҳтоб мешавад чӣ қадар торик мешавад. То андозае торик мешавад ки ҳатто инсон шахси аз худ 2 метр дур бударо дида наметавонад. То ҳамин ҳудуд торик мешавад. ин барои лашкар кашидан бениҳоят вақти мусоид аст ки лашкар кашад. ва пас он вақтро ки муайян мекарданд, инҳо омода дар ҳолати омодабош меистоданд. вақте ки гирифти моҳтоб мешуд лашкар мекашиданд ва гурӯҳи рақибот дарҳол вай мекарданд, шикаст медоданд. бинед як дар ҳамон асри миёна як фикрронӣ гӯем як фикрронии беҳад баде ба мардум ҷо шуд. илми астрономияро, илми нуҷумшиносиро ба илми астрология табдил доданд. илми астрология чӣ хел аст? илми астрология илми пешбиниву гӯем фолбиниву аз рӯи ситораҳо бахт муайян кардану ки ин фарзанд хушбахт аст ё бадбахт аст. ҳамин илми астрономияро ба илми астрология табдил доданд. яке аз мақсадҳои асосии абурайҳони берунӣ ҳамчун мунаҷим кор ва фаъолият карданаш ин буд ки аз дохили ҳамин илм даромада, яъне ба дохили илми астрология даромада ба мардум фаҳмонад ки илми астрономия чунин илм нест. яъне исбот карда тавонист ба мардум фаҳмода тавонист ки илми астрономия илми пешбиниву илми фолбинӣ нест. ва боз дар ҳамон замони асри миёна чандин олимон, чандин мунаҷимон, чандин астрономҳое ки ҳақиқи астрономӣ буданд, ба астрология кордор набуданд, ҳукмбардор шуданд. масалан Чордано Бруно яке аз олимони гӯем ки ҳамон замон ки аз тарафи рӯҳониён дар байни мардум сӯзонда шуд, вай вақте ки ҳақиқатро ба мардум гуфтан мехоҳад, вайро аз сабабе ки ба астрология итоат накарданаш дар байни мардум ба дор месӯзонанд, оташ мезананд. дар вақти оташ як сухани бениҳоят аҷиб мегӯяд. мегӯяд агар чизе ки ман медонам шумо медонистед, марони худро оташ мезадед. дар асри имрӯз бигӯем ки аҳамияти астрономия барои ҷомеаи имрӯзе ки ману шумо зиндагӣ мекунем ва шаҳрвандони имрӯз ҳастем, яъне насли имрӯз ҳастем, барои мо ин илм чӣ медиҳад ва чӣ пешравиҳо дорад дар дунё ва кадом кишварҳо ҳастанд ки бештар рӯ ин илм таваҷҷӯҳ мекунанд ва вазъият дар кишвари мо чӣ гуна аст? саломат бошед. Савол бениҳоят саволи хуб. бинед, барои як чиз сохтан, барои як чиз гӯем бунёд кардан, бояд аввал фикрро сохт. бояд аввал фикрро ба ҳамон чиз, яъне фикрро тавре сохт ки фикр, яъне инсон қобилияти фикр кардани ҳамон чизро дошта бошад. мо ба фикр кор накарда имрӯз кӯшиш дорем ки ихтироъкори сатҳи байналмилалӣ пайдо кунем аз байни мардум. як ихтироъкор бошад ки дар сатҳи байналмилалӣ микроолам, макроолам ихтироъ кунад. ҳатто оли мо фикрро насохтем, мо ҳамин чиз талаб дорем аз ҷомеа. барои ин бояд аввал фикрро сохт. фикрро чӣ хел месозем? бинед, бояд инсон дар муқобили табиат худро як мавҷуди бениҳоят тавоно ҳис кунад. аммо мутаассифона мардуми мо худро тавоно ҳис намекунем дар муқобили табиат. мо аввал фаромӯш накунем ки аз резатарин заррае ки мо тасаввур карда наметонем кадом зарра, то калонтарин заррае ки мо тасаввур карда наметонем чӣ қадар калон, ҳамаи ҳаминро худованд офаридааст. инро мо бояд ҳеҷ вақт фаромӯш накунем. новобаста аз дилхоҳ, ҳатто масеҳам, насронам, бутпарастам, тамоми ақидаҳои динӣ ба ҳамин аст ки ҳама инро худованд офаридааст. мо инро ҳеҷ вақт фаромӯш намекунем, инкорам кардан ба ҳақ надорем. аммо ҳамаи ҳаминро барои мо офарид. пас мо бояд омӯзем, истифода барем ба нафъи худ. бинед, Америка ёки Россия ёки умуман давлатҳои тараққӣ карда кайҳонро омӯхтанд, киштии кайҳонӣ сар доданд ва дар вақти сар додани киштии кайҳонӣ тавонистанд ки ҳозир спутникҳое ки мавҷи телефонро пайваст мекунад дар ҳаво ҳамчун ҳамсафари сунъии замин қарор диҳанд. ин як кашфиёти басо муҳим аст. мумкин онҳо дар вақти киштии кайҳониро сар доданд ин мақсадро надоштанд, аммо фаҳмиданд ки аз рудаи ин кор мебаромаданд. ин дастовард бениҳоят дастоварди муҳим аст. ё ин ки гирем дар вақти стансияҳои кайҳонӣ сар доданд. вақте ки ҳозир Америка стансияи кайҳонӣ дорад, Россия стансияи кайҳонӣ дорад, ёки гӯем ки Хитои Аврупо стансияи кайҳонии худро дорад,
همین ستانسیا کیهانی اگر خواهند دل خواه دولت رو در دل خواه مورد هدف قرار میدن از همون ستانسیا کیهانی خود. این تمام حرکت های یک کشور رو میآموزند. اگر خواهند میتوانند در یک ثانیه تمام اطلاعات جمهوری تاجیکستان رو گیرند و همون سپوتنیک های خود، همون ستانسیا های کیهانی خود. این یک دستاوردی بس مهم است. ممکن در این رو چی به آنها چی امکانیت داد که اینها به این دستاورد رسند؟ این سوال خیلی مهم است. یعنی چی شد که اینا به این درجه رسیدن؟ چی اول از کجا سر کردن؟ ما مرحله یکم رو مگذشته خود رو در مرحله پنجم تصور کردن میخواهیم. این خیلی غیر امکان است. ما باید اول مرحله یکم، دوم، سوم، چهارم، بعد پنجم رویم. و یا البته در مرحله پنجم هم زمانی بود که امریکا، روسیه، اروپا همین علم استرونومی را هم چون یک به مثل دیگر فنها می‌آموزند. اگر حاضری خیلی نیست بینید در امریکا، در اروپا، در روسیه، در عموم دولت‌های ترقی کرده، در راهروها، در همه جا آوازها، شعارهای، صورتهای کیهان، شکل جایگیر شوی سیاره‌ها، کاسموس، همون حدودها هست. کودک را از 5 سالگی می‌آموزانند که دنیا یک زمین نیست، از زمین بیرون باز یک چند سیاره دیگر. یعنی از آن حدود ما امروز در 25-30 ساله میشیم، بعد کودک میفهمه که باید یک سیاره دیگر هم بوده، یا که آفتاب همچون یک ستاره. بعد کودک در 25-30 سالگیش میفهمه، بعد باید کی آموزد و کی اختراع کند و کی کیهان رود و کی گوییم که یک همچون یک اختراعکاری مشهور شود. و این روز فهمید، در 25 سالگیش فهمید. اگر ما کودک در مرحله یکم در 5-6 سالگیش فهمونیم که دنیا از زمین تنها عبارت نیست، و جز زمین باز یک چند سیاره و ستاره و گالاکتیکا و گالاکتیکای دیگر هست، در 25 سالگی وای به چی میرسد ما تصور کردن نمیتوانیم. برای همین ما باید در مرحله یکم کودکان رو به همین علم، یعنی به استرونومی را آموزانیم، فهمونیم که برای چی شب می شود، عادی ترین کردن در 5 سالگیش برای چی شب می شود، برای چی روز می شود، چرا زمستان می شود. ما باید دارم روز 70% مردم تاجیکستان که از 50 ساله بالا نمیدونن برای چی زمستان و تابستان می شود. اگر سوال دیم عادی کده ساده کده جواب میدن که کار خداوند است. الحمدلله ما همه ایمان داریم که در حقیقت کار خداوند است، اما چی خیر، کدام قانون، کدام قاعده ما باید این را آموزونیم. ببین خداوند در قرآن گفته است که من هیچ چیزی بیرون از تفکر انسان خلق نکردم. یعنی هیچ چیزی در کیهان، در دنیای انسان نساختم، یعنی در فکر انسان نآوردم که انسان را درک کرده نتونه. پس اگر ما همه چیزی کیهان را درک کرده توانیم، پس برای چی ما روز درک کرده نمیتونیم که برای چی زمستان و تابستان میشه، برای چی شب روز دراز میشه و کوتاه میشه، برای چی در یک منطقه 6 ماه شب میشه در منطقه دیگر 6 ماه. ما اگر همه چیزی که قابلیت درک کردن داشته باشیم، پس برای چی انسان ما 70% اهالی ما را درک کردن نمیتونن، یا برای چی در تصور خودشون جا کردن نمیتونن که ستاره است، گالاکتیکا است، سیاره است، دیگر از زمین بیرون یک حدودی بی‌نهایت وسیع بی‌آخر است. پس برای چی روز تصور نمیکنیم؟ این که ما را الله امر کرد که ما قابلیت درک داریم، پس کمبودی در ماست. یعنی باید تدبر کنیم، تفکر کنیم، تعقل کنیم، همونگونه که خداوند در قرآن میفرماید. شما یک حرف جالب گفتید که اول فکر را باید به وجود آورد. مثلا اگر در همین علم استرونومی خواهیم اول باید فکر را به وجود بیاریم. شما که در مکتب میانه هم آموزگاری میکنید و در دانشگاه هم خواندید، وضع همین علم چگونه است و مخصوصا در مکتب میانه تا چه حد این علم خواننده های ما فرا میگیرند؟ با اطمینان کامل گفتم میتوانم که از استرونومی هیچ چیز نمیفهمم، هیچ. چون که من همچون یک سنجش و خوانندگان سوال کردم، بعضی ها در جواب میگن زمین چهارکنجه است. من این فکرانی و برای ما یگان گپ گفتن نمیتونم، ما آزاد و فکرش میگه زمین چهارکنجه است، بعضیش میگه که نه، میگن از ستاره است، نه چی از زمین بیرون یگان چی نیست، یک فضای تاریکه. صنف چند این حرف میگه؟ صنف 7 ما این فکر داره. بله صنف 7. بچه که 15-16 ساله. بله. بعضی ها میگن که آفتاب سبز است. آفتاب سبز است میگن. بعضی ها میگن آفتاب یک جسمی سخت است که از خود نور میبرد. و بعضی ها میگن که
гӯем фазои аз замин берунӣ як фазоест ки ҳамчун як сангеро ки дар дохили як хона мегузорӣ, замин ҳамин хел санги дохили як хона аст гӯем одӣ карда. баъзиҳо ҳамин хел тасаввур доранд ки чор тарафи мо маҳкам аст. пас агар ҷавони синфи 7 ин фикрро дошта бошад, ин ман ин санҷо дар синфи 7 гузаронам, агар дар муваррид дорам дар 10 11 умуман дар донишҷӯ гузаронем, ҳамин посухҳо мегирем. баъзиҳош умуман фикрронӣ надоранд, мегӯям ман ҳечи намедонам дар бораи кайҳон, ягон фикррониам надорам дар бораи кайҳон. ин чӣ ҳол аст дар фикри шумо? агар ин хел равад чӣ мешавад? мо кай ба омӯзиш сар мекунем? умуман шахс дар як рӯзи 24 соата ягон сония бекор намеистад. фикр сония бекор намеистад. инсон дам мегирад, инсон дар хобшам фикр мекунад, хоб мебинад. фикр сония бекор намеистад. пас фикрҳои ҷавони мо ба чӣ бандад? агар дар бораи кайҳон фикр надорад, физика фикр надорад, таърих фикр надорад, гӯем дигар илмҳо, алгебрао, риёзию, дигар илмҳо фикр накунад, пас чӣ фикр мекунад? агар ҷомеаи имрӯзаро бинед, умуман дар транспортҳо дар дасти ҳар як кас телефон аст. пас вай чӣ кор мекунад? ба чӣ машғул аст ҷавонӣ? Ба чӣ машғул аст? Вақта ба чӣ мезанад? Як рӯзи 24 соата ки инқадар пурқимат аст ки умуман дар давоми зиндагӣ дигар вай ба даст оварда намешавад. Пас вай вақтро ба чӣ сарф мекунад? ин як саволест ки бояд ҳар як падару модар аз худ пурсад ки писари ман рӯзи 24 соаташа ба чӣ гузаронид? умуман ягон падару модар ин савола на аз худ, на аз фарзанд намедиҳад. ин як беаҳамияти басо. шумо мекунед фикр мекунед аслитарин омилиш чӣ аст? яъне ки ба ин бояд посух бигӯяд? ки масъул аст ки дар зеҳни ҷавонони мо, дар мактаби мо, дар донишгоҳи мо фикри ҳамин гуна донишҳоро ба вуҷуд биёрад? масъули асосӣ кӣ бояд бошад инҷо? ман фикр мекунам масъули асосӣ аввалан омӯзгорон, баъд ҳудуди ҷомеа. барои чӣ? вақте ки бинед ҳатто дар ҷомеаи ибтидоӣ мо мисол овардем ки инсон ки навиштану хонданро наметавонист, савол ки дар сараш омад, барои ҷавоби вай савол кӯшиш кард. ин рӯз дар сари ҷавонони мо савол намеояд. ягона нақши кардие ки мо омӯзгорон ё ин ки умуман ҷомеа мебозад, ин аст ки бояд дар сари ҷавон савол ба миён биёрем. бояд як фикра бедор кунем. ҷавонро фаҳмонем ки фалони та ҳамин чиза намедони, пай омӯзишиша. масалан ман ҳамчун озмоиш даҳҳо саволе медиҳам дар хонандагон ки масалан савол медиҳам ки барои чӣ ҳамин замон дар душанбе борон асту дар кӯлоб, дар қурғонтепа ҳаво. ҳамин хел савол медиҳам. вай дигар фикрша идора карда наметавонад ки ман ҷавоби савола наёбам. вай ҳатман кӯшиш мекунад. маро напурсад, мелад як маълими дигарро мепурсад. ман ки ҷавоб медиҳам, кӯшиш мекунад. пас ин гувоҳӣ аз он аст ки вақте мо саволро ба миён меорем, ҳатман ҷавоба вай худаш меёбад. яъне мо кор кунем ки фикра бедор кунем, суола бедор кунем. бале ҳамон коре кунем ки ҷавон фаҳмад ки ман намедонам ҳамин чизоро. ман ҳозир мисол овардем ки дар давлати Россия вақте ки ман будам, дар қадоира овезҳо, шиорҳое ки мо имрӯз дар қадоира дорем, шиорҳои чандинамон дар ҳамон шаҳри Москва, аз суратҳои кайҳон, саволҳои кайҳонӣ, ҳам хеле як саволҳо ҳаст ки нахоҳӣ ҳам вая мехонӣ, мебинӣ. уже дар сарат меояд ки ҳавай чӣ бошад? вай ҳамн кӯдакшам мебинад. як калонтар аз падар, аз модар, аз омӯзгораш ҳатман савол медиҳад. мо бояд ҳамин хел дар сари ҷавонамон савол биёрем. дастуру методҳои таълимӣ то куҷо мерасанд ва чӣ китобҳое нашр шуданд дар ин замина ва чӣ дастурҳое дорем? бибинед ин чизҳое ки мо дар ин барнома дорем ҳамаш ё кори дасти амрикоиҳост, ё кори дасти русҳост, ё кори дасти чиниҳо ва ирониҳост ки ин гуна маводҳои таълимиро сохтанд ки барои кӯдакони ҳатто аз батни модаршон тарбия мекунанд, барои донишҳои ҳамин кайҳониву астрономиро ба вуҷуд овардан. дар мо чӣ қадар китобҳо нашр шуданд ва шумо ба чӣ дастрасӣ доред бо забони форсӣ, тоҷикӣ? имрӯз аз ҳудуди гӯем ки 14 сола поён мо китоб надорем. ҳеҷ чиз надорем. бале. барое ки ҳама олимо ҳамин хел фикр мекунанд ки аз 14 сола поён бояд я надонам ба фикри ман. барое ки то имрӯз тарҷума накардам. надорем, ягон вай надорем. аммо аз 14 сола боло бар дорем.
китобҳои астрономия тарҷума аст аз замони иттиҳоди шӯравӣ боқӣ монда. аз ҳамин замон мисол донишномаи астрономӣ ки нав нашр шуд, беҳтарин китоб барои донишҷӯ. ман ҳамхел тавсия метиҳам ки ҳар як донишҷӯ чӣ хеле ки фармон шуд ки китоби тоҷикон бояд дар ҳар як хона бошад, ман ҳамин хел фикр мекунам ки бояд ҳар як донишҷӯ ҳамин китобро хонад. донишномаи астрономиро. бале, ҳар як донишҷӯ новобаста рус аст, математика аст, таърихчӣ аст, новобаста бояд ҳамин китобро хонад. ҳар як донишҷӯ. аммо имрӯз аммо физикон мехонанд, берунаи таърих ва аммо физикон ҳамин китобро имрӯз намехонанд. ман шумо гуфтам ба барнома ҳатман китоб биёред, муаррифӣ кунед ва шумо танҳо ҳамин донишномаи астрономиро овардед ва мо ҳам ҷустуҷӯ кардем ки аз китобхонаҳо ягон китобҳои дигарро пайдо кунем, аз фурӯшгоҳҳои китоби тоҷикӣ бошад, то дар ин барнома муаррифӣ кунем ки онҳое ки ба ин соҳа шавқ доранд, завқ доранд мехонанд, чизе наёфтем. аз ин маълум мешавад ки ин соҳа ин фан ба шиддат заиф аст дар мо. ва ин ки гуфтед мо аз 14 сола поён чизе надорем дар ин бахш, фикр мекунед даҳшатовар нест ин чиз барои як ҷомеа ки даъвои пешрафт мекунад, даъвои қудратманд шудан мекунад, даъвои рушд мекунад? ин воқеан фоҷиа нест барои як кишваре мисли мо? беҳад фоҷиаи бузург аст. беҳад. барое ки вақте ман дар шаҳри Москва дар музеи космонавтӣ будам, аъзои ҳамон музей аксар аз 14 сола поён буд. музей ба мисли кайҳон. вақте дар музей дохил мешидӣ, фикр мекардам ман дар кайҳонам. умуман худо аз замин берун тасаввур мекард. ҳамин хеле аҷоиб сохтаи. ҳатто имрӯз мо ягон музей надорем. вақте хонандагон аз ман суол мекунанд ки маълим ягон ҷо тамошо намерем, музеи физикӣ аст, музеи астрономӣ аст. ман дар ҳақиқатан шарм медорам дар ҷавоб он ки мо надорем музей. бин ки мисол мо коре кем хонандаро ҷалб кардем, аммо натиҷа нол. баъд аз ман савол кард ки ягон ҷое равем ки ҳамин чизро бинем, нол. ҳоло ки мо ин қадар даъво мекунем ки сино доштем, берунӣ доштем, дигарон доштем, ино дар ин кора кардан, дар илм он кора кардан, аввалин астрономҳо буданд, аввалин ба вуҷуд овардани илм буданд, вале дар амал имрӯз меоем чизе аз дасти мо сохта нест. бояд ҳамин беҳтарин мисол бошад. беҳтарин мисол бошад ки мо сино дорем, берунӣ дорем, хаём дорем, розӣ дорем. ба мисли ҳамин чандин тоида бояд ин беҳтарин мисол бошад барои насли оянда. агар шумо фикр мекунед ки бояд ҷомеа ҳамин хел фикр кунад ки агар ҳамин илми астрономия нолозим илм мешуд, синое ки инқадар дониши калон дошт, инқадар донишманд буд, дар бораи ҳамин илм тадқиқ мекарду, китоб менавист ки донишномааш пурра ба ҳамин аст. ё ки хаём 5 сол кӯшиш кард ки фақат як тақвим тартиб диҳад. 5 соли умри худро барои як тақвим мебахшид. хаём ки яке аз авлодони мост. ё ки берунӣ ки кӯшиш кард ки радиуси замин, харитаи заминро тартиб диҳад. бинед чӣ қадар даставордҳои калон дорем мо. моро дар асри миёна бо ҳамон дастовардҳо мо қадр мекунанд. ё ки дар имрӯз мо мебинем ки баъзе аз кишварҳои қудратманди дунё миллионҳо ва ҳатто миллиардҳо маблағи худро сарф мекунанд то як мушак, як рокет ба осмон, ба фазо партоб кунанд. ва чӣ мегиранд аз ин корашон? ва имрӯз шояд дар зеҳни мо, дар зеҳни ҷомеаи мо аслан гӯяне чизи нолозим аст. масалан миллионҳо ва миллиардҳоро дар ин самт сарф кардан ин арзиша надорад. аз ин ки мо вобастаи баъзе аз ҷашнвораҳои каду, пиёзу, картошкаву намедонам ин чизо ҳастем, вале мебинем онҳо тамоман дар фикри дигар ва дар сатҳи дигаранд. хуб чӣ медиҳад? як нафар гӯяд ки ин шиками маро сер накунад, тани маро пӯшида накунад. мо бисёр ин суолҳоро медиҳанд ки яъне аз илм чӣ? хуб посухи шумо як омӯзгори ҷавон, як ҷавон чӣ аст ба ин гуна фикрҳо? ман ба ин фикри ки розиам, ҳақам дорам ки чунин фикр кунам. чунки мо ба ёро иҷоза додем ки чунин фикр кунем. мо ки наомӯзондем, омӯзгории пеш аз мо ки наомӯзондам, ба ё фикр кардам ки илм барои омӯзиш нест, илми нодаркор аст. яъне онҳо дар ин замон ҳақ доранд, аммо мо ноҳақ будем. омӯзгорони пеш аз мо ноҳақ буданд ки ба мардум наомӯзонданд. бинед дар замони шӯравӣ
аз соли 1957 ки аввалин киштии кайҳонӣ ба кайҳон парвоз карда шуд то соли 1978 тақрибан 25 киштии кайҳонӣ парвоз кард ки дар ҳар як киштӣ нархи ҳамун аввалин киштии кайҳоние ки 1957 парвоз кард тақрибан $1.5 миллиард ҳамон замон буд. дар он замон $2 миллиард чӣ қадар қимат буд. дар ҳозир Америка барои як киштии кайҳоние ки ба баландии 800 километр сар метиҳад $170 миллион сарф мекунад. خب چرا چنین میکنن؟ چرا اینقدر مبلغ ها رو به این سمت صرف میکنن؟ اتحاد شوروی رو اول فهمونیم. اتحاد شوروی در همان زمان چندین راه‌های کافت که قدرت خود را نمایش دهد و اهل دنیا فهموند که من قدرت دارم. اما یگانه راهی از همه بهتر همین کشتی کیهانی رو دید و قدرت این قائل شدند. فهمیدن که البته قدرتمند است و با این چندین نمود شرطنامه‌ها گویم که همکاری‌های سودمند بعد سال 1963 چندین همکاری‌هایی که دولت‌های دیگر با اتحاد شوروی چندین همکاری بین‌المللی زیاد شد در همون زمان. اما شما ببینید فکر کنید شخصی که فکر میکند که من قدرت درک رد و برق را ندارم، یعنی قدرت ندارم که درک کنم که برای چی رد و برق میشود، برای چی باران میبارد، برای چی برق میبارد. وقتی که همین را قدرت درک همین را ندارد شما فکر میکنید وای اختراعکار میشود، وای در بین المللی در وای میرود تاجیکستان رو معرفی میکند. شما فکر میکنید وقتی که انسان خود را همین قدر به قدرت حس کرد که من توانایی ندارم با یک درک باران و درک برق و قابلیت درک چرا زمستان و چرا تابستان شدن و قابلیت درکی که چرا گرفتی آفتاب و ماهتاب میشود همین را درک ندارد. وقتی در گرفتی آفتاب و ماهتاب چندین نفر یکدیگر را میکشند تا این زمان هست نمیبرم در بیرون برآمده دیگه تولک میزنند. شما فکر میکنید انسانی که همه خیلی فکرانه دارد بعد از وی اختراعکار و از وی بگیم عالم و برنامه ساز میشه. باید اول فکر کند انسان خود را باید اول توانا داند. ما تواناییم. ببین یک زمان ما با اینشتین و با بهترین عالم امریکا برابر بودیم. کدام زمان؟ زمان تولد یگان کس قدر زن نمیتونست. یگان کس یگان چی نمیدونست. همه این نال. ما هنوز زمان نال بودیم. پس برای چی ویا بالا رفتن و ما هنوز هم در همون نالیم. پس در این نه میگم که بعضی ها میگن که اگر الله نخواهد نمیشود، اگر خدا نخواهد نمیشود، خداوند چیزی که باید میداد داد، عقل داد شکر، چشم بینا داد، دست بیرا داد، فکر داد. پس باقی موندهش از ما وابسته، از ما وابسته که ما فکر کنیم ما با چشم باید چی را بینیم. نمیدونم یک برنامه‌ای که عموما در جامعه یکون منفیت ندارد هوای را ببین. من به نهایت یک چیز تاسف میخورم که بلاگران ما امروز در قدی کوچه در دستشون یک پشکه درس ما را میگیرن و سوال میتین فلان سراینده را میشناسی کوی از رو چه بخون دست ما میتین نمیدونم کو فلان سراینده را کوی یک حضرت شکر. ببین ما همه خیلی جامعه مسخره بازیم. اگر بلاگران ما در دست یک کتاب برآمده سوال تیان کنی که فلان سوال جواب تیه کنی سوال جواب تیه که برای چی شب میشود، برای چی روز میشود. این روز جوان‌ها در مکتبا شعر از یاد میکنن، سرودی فلان حافظ از یاد میکنن که یکی در قد کوچه مبادا در یگان بلاگ برنخورن که سوالشون تیه ندونن. اگر باید سوالا همه سوال علمی باشه در قد کوچه منطقی نه، ما باید اول علمی سوال دقیق علمی. بعضی سوال منطقی هست برنامه منطقی، من طرفدار این هم نیستم. ما هنوز با منطقی نرسیدیم. اول باید علمی، یعنی باید یاد بگیریم که 2 + 2 4 میشه. بله اول باید صاحب در علمی را یاد بگیریم، چیزی که دقیق است، بعد منطقی، بعد هزل، بعد شوخی. انا امروز ببینید بلاگرای ما با چی بندن، ببینید جامعه همون سایت های اجتماعی ما با چی بندن.
як сарояндаро ҷамъ мекунад, 1000 ҳамон прикол мекунад, савол метиҳад, масхара мекунад, тамошобиниш 2 миллион. пас маълум мешавад ки мо ҳамон хел ҷо меравем. мо сохтем ин чиза барои худ. бале, вай насли нав чӣ мебинад? пас агар ман сарояндашам, мана дар сайтҳои иҷтимоӣ нишон медиҳам, вай ҳамон хел қабул мекунад. ман агар блогершам, ман намедонам як ҷумлаи вайгон мана дар сайтҳои иҷтимоӣ тамошо мекунам. ҳозир фикри ҷавонои мо ҳама ба инстаграм. ман ҳамчун омӯзгор гуфта метавонам, ҳама дар инстаграм. канеку чӣ кор кунам, намедонам, дар подписчик аз просмотр аз чӣ кор кунам ки ҳамонро зиёд кунам. суметан мехарам, пайпадар модар су мегирам мехарам. мо ҷавонро куҷо мебарем? бубинед ин ҳам чизи бад нестанд, вале агар ба шакли хуб истифода шаванд, дар роҳи дуруст истифода шаванд ва дар роҳи тавсияву рушди як кишвар истифода шаванд ва онҳое ки тасмим мегиранд ва марказҳои қарори қабуланд, агар дурусттар як ҷомеаро бисозанду тавсия битананд, шояд ин гуна бархӯрдҳо камтар бошад. воқеан бахтиёр, ба барнома хеле хуш омадед ва андешаҳои ҷолибро дар барнома матроҳ кардед. биед суҳбататонро дар бораи ҳамин илм астрономия, пешниҳодҳоятон, фикрҳоятон ҷамъбаст кунед, хулоса кунед ва мо барномаро ба анҷом бирасонем. пешниҳоди ман дар бораи ин илм чист? аз умуман пешниҳоди ман аз вазорати маориф аст. аввалин дараҷа ман фикр мекунам ки вазорати маориф бояд фармон диҳад ки аз синфи 7 ҳадди ақал 1 соат дар як ҳафта астрономия хонам. аз синфи 7 якум пешниҳод. дуюмаш ин ки дар кӯчаву гаштҳои шаҳр овезаҳои астрономӣ овеза мекунанд, шиорҳо, аксҳои кайҳон. ман дар ягон ҷои шаҳр то имрӯз надидам. бояд овезон кунам. сеюм пешниҳод ин ки баъзе ваё ҳаст, ман дар шаҳри Москва дидам, бозиҳое ки айнак мемонӣ дар ҳамин Тоҷикистон ҳам ҳаст. намедонам, як бозии тарсовар ворид мекунад. ман ҳаминро дар шаҳри Москва вақте ки ҳамон дар чашм мемонӣ, худро ҳамчун як кайҳонавар дар кайҳон тасаввур мекунам, дар фазои холӣ. ана ҳаминро дар қади шаҳр ҳаст. ҳама фақат ҳамин барномаро ворид кунам ки ҳамчун як кайҳонавар худро дар кайҳон тасаввур кунам. пас мебинем чӣ қадар фикрронӣ иваз мешавад. савол киям озмунҳои астрономия. ин як ҷоми академӣ доштем, ҷоми астрономия. авайро аз байн бурдам. ин фуруғи маърифат хуб аст. не ки ҳар як, ман боварӣ дорам, ҳар як шахсе ки дар ҳамон ин фуруғи маърифат ҳамчун роҳӣ кор мекунад, боварӣ дорам ки медонад 80% физика аст, 20% астрономия. ҳамон 20% кадом иштирокчии ҳамон ҷогирифтагӣ 20% астрономия ҷавоб додааст. ман боварӣ дорам, ҳамон шахсоне ки ҳаминро мешунаванд, боварӣ дорам аз худашон пурсам, кане ки 20% ки ин ҳамчун як намояндаи беҳтарин як видоята дар ҷо аз физика 80% ҷавоб медиҳам, ҳамон 20% ки ҷавоб дод? ё ин ки бинед ба мисли ҳамин як озмун, як суолнома, як маҳфилҳо ташкил кунам, ин беҳтарин мешавад. коре кунанд ки мардум фаҳмад ки гӯем дунё чӣ аст, ҳаёт чӣ аст, зиндагӣ чӣ аст. мо бояд ҳамин хел омада ва ҳамин хел зиндагӣ карда, ҳамин хел наравем. дунё як маъние дорад. вақте ки ҳар фикри инсон дар як чӣ банд мешавад, як савол дар сари инсон меояд, вай ихтиёрберун фикр мекунад. дигар нахоҳиам, вай фикр мекунад. вақте ки агар як бор инсон ҷуръат кунад ки ба худаш савол тиҳад ки барои чӣ, барои чӣ, нами қадар савол тиҳад, барои чӣ, тамом ҳамахча савол тиҳад ки барои чӣ, ман барои чӣ ҳамин дунё омадам, чӣ кор мекунам? беҳтарин мегӯяд ки аз омаданам набуд гардонро суд, ва аз рафтанам ҷолу ҷалолаш нафузуд, ва ҳеҷ касе ин ду гӯшам нашунуд ки омадану рафтани ман аз баҳри чӣ буд. агар ҳамира ҳар як ҷавон аз худ савол тиҳад ки ҳамин омадан рафтанат барои чӣ аст, боварӣ дорам ба беҳтарин комёбиё мерасӣ. дар ҳамин анҷом нахусоядомад, ман дар як барнома шунида будам ки дар Америка дар мактабҳои миёна қуръоншиносӣ дарс медиҳанд, дар донишгоҳҳо
қуръоншиносӣ фан дарс медиҳанд. мо чаро намехоҳем? дар қуръон беҳтарин саволҳое ҳаст ки ҷавобша аз илми ин замона меёбед. саломат бошед бахтовар. бо ин андешаҳоятон, бо ин фикроятон ман фикр мекунам ки ин суҳбати шумо хеле ва хеле барои бинандаи барнома Китобхон писанд меояд. фақат дар охир ман як чизро мехоҳам бигӯям ба кулли бинандаҳои барнома ки ин китобҳое ки шумо дар ин ҷо мебинед, дастурҳо ва китобчаҳое ки мебинед ва ҳама ино дар бораи кайҳон ва сохти одам, техника, технология ва дар мо китобҳоро чаро бар ин барнома овардем. Дар пушти ҳар ин китоб навишта шудааст 0 ҷамъ, яъне 0 плюс мегӯянд ин китобҳоро ки сохтаи Амрикову, Урупову, Русияву Чин ҳастанд ва он кишварҳо ҳама сола шояд миллионҳо ва ҳазорҳо ин гуна дастурҳои методиро барои ҷомеаҳои худ пешниҳод мекунанд ва вориди бозор мекунанд ва хариду фурӯш мешаванд инҳо ва аз батни модар тарбия мекунанд тафаккури кӯдакро, андешаи кӯдакро, фаҳму дарки кӯдакро барои кайҳон, барои оламе ки атрофаш рух медиҳад. Ва миллате ки меояд барои хӯрдани хӯрок дар ошхона моҳо навбат меистад, миллате меояд барои харидани арчаи солинавӣ навбат меистад, миллате ки ифтихораш аз акс гирифтан бо кадуву картошкаву пиёзу сабзӣ аст ва ҳатто дар сол як тоҷири китоб наметавонад 9-10 то чунин дастурамалро ё китобчаро бифурӯшад. оё метавонад даъво кунад ки он қудратманд мешавад? оё метавонад даъво кунад ки он рушд меёбад? ва вақте ки мо назар мекунем ба ин ҷомеаҳо ва мебинем дастовардҳои илмиашон ва мебинем ки онҳо аз батни модарашон кӯдаконро барои илму технологияу қудратманд шудану пешрафт тарбия мекунанд ва мо фақат орзу дорем ки ҷавони мо дар синфи 7-8 1 соат астрономия бихонад, пас онҳо қудратманданд ё мо? онҳо бояд дунёро идора кунанд ё мо? инҳо бояд биёянд ҳарфи аввала дар дунё бизананд ё мо? инҳо биёянд як миллати фаррехтаву озодаву озодманиш бошанд ё мо? инҳо биёянд озодагии худро ба тамоми дунё ва қудрати худро ба дунё нишон битанд ё мо? инҳо бояд парчамдорони воқеӣ бошанд ё мое ки барои як парчами намедонам 2-3 ҳазор соламон имрӯз мешинем ифтихор мекунем ва мегӯем будем. будан дигар дар ин аср маъно надорад, вақте ки ҳастем бояд бошад. яъне имрӯз мо ки ҳастем? имрӯз мо чӣ кор мекунем? имрӯз оё мо дар зарфи 30 сол тавонистем як чунин китобчае бисозем ки кайҳонро фаро гирад ва ба дасти ҳар як кӯдаки тоҷик битем, ё чизе аз химияу, биологияу, физикаву дигар илмҳо ки онҳо биёянд ва бигиранд ва шумо бовар кунед ки як тоҷири китоб дар сол наметавонад 9 ё 10 адад чунин китобчаҳоро бифурӯшад. вақте ки падару модар ба мағозаи китоб ворид мешавад мегӯяд дигар ин кор барои ту лозим нест ё ин китобчае ки кайҳонро фаро мегирад барои кӯдак лозим намедонад ва дар ивазаш хариди як арчаро барои худаш беҳтар медонад, пас намешавад як умед дошт ба оянда, пас намешавад нигарон набуд аз оянда, пас намешавад фикр дар бораи ин миллат накард ки оянда чӣ мешавад. инро хеле хуб аллома иқболи лоҳурӣ 100 соли пеш бисёр як посухи зебо гуфтааст. мегӯяд қуввати мағриб не аз чангу рубоб, нези рақси духтарони беҳиҷоб, нези сеҳри соҳирони лоларӯс, нази урёнсоқ на аз қатъи мӯст. қуввати мағриб аз илму фан аст ва аз ҳамин хотир чароғаш рӯшан аст. иззати мо, сарбаландии мо, обрӯи мо, шарафи мо замоне бармегардад ки мо чанги муҳкам ба илму дониш бизанем. ин барномаи Китобхон буд. то барномаҳои оянда дар ҳифзу паноҳ худо бошед. худоёро мададгорат.